Мавриди зикр аст, ки баҳри рушди соҳаи варзиш дар мамлакат, таъмини тарзи ҳаёти солим, ҷалби ҳарчи бештари ҷавонону наврасон ба варзиш, муҳайё намудани шароити мусоид баҳри рӯ овардани истиқоматкунандагони шаҳри Душанбе ба варзиш, давоми солҳои охир зери сиёсати варзишгаронаи Пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва иқдому ташаббусҳои созандаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ҳудуди ноҳияҳои шаҳри Душанбе майдончаҳои хушсохту муосири варзишӣ бо шароити лозимаи машқу тамрин ва васоити дилхушии кӯдакону наврасон расман ифтитоҳ гардиданд. Соли 2018 бо мақсади татбиқи ҳадафмандонаи сиёсати иҷтимоии ҳукумати мамлакат дар соҳаи варзиш Раёсати Донишгоҳи миллии Тоҷикистон майдончаи варзиширо, воқеъ дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ, хиёбони Рӯдакӣ, 191, бунёд намуда, барои истифодаи мақсаднок ба сокинони шаҳри Душанбе пешниҳод намуд. Бо гузашти вақт майдончаи варзишии мазкур таъмирталаб гардида, рӯ ба харобӣ оварда буд. Бо мақсади иҷро намудани талаботи банди дуи сархати чори протоколи ҷаласаи назоратии назди раиси шаҳри Душанбе аз 13 феврали соли 2024 Раёсати донишгоҳ барои бартараф намудани камбудиҳои ҷой дошта дар майдончаи варзишӣ ва бозии кӯдакон, воқеъ дар хиёбони Рӯдакӣ, 191, тадбирҳои таъхирнопазир андешида, дар майдончаи мазкур корҳои таъмирӣ гузаронид. Иҷрои корҳо тибқи меъёрҳои таъмирию сохтмонӣ бо сифати баланд ба иҷро расонида шудааст. Ҷои таъкид аст, ки чунин иқдому ташаббусҳои созандаи ҳукумати кишвар барои рушди соҳаи варзиш, тарғиби тарзи ҳаёти солим, омода гардидани варзишгарони касбӣ шароити мусоид фароҳам оварда, боиси рушду ташаккул ва таҳкими идеяи миллати солим мегардад.